дуруди бепоён шунавандаҳои азиз, ман ҳуқуқшинос Иброн ва Ширин бо шумо ҳастам. имрӯз ба саволҳои шумо оиди гирифтани вид на жительства ман ҷавоб мегардонам. дӯстони муҳтарам, нафароне ки агар РВП доред, шумо метавонед ки ҳуҷҷатҳоро ҷамъ карда барои вид на жительства гирифтан супоред. ғайри ин, нафароне ки дар РСФСР, ССР таваллуд шудаед, шаҳодатномаи ин РСФСР ва ССР доред, метавонед ки барои гирифтани вид на жительства ҳуҷҷат супоред. нафароне ки 18 сола нашуданд, падар ё модари онҳо вид на жительства дорад, онҳо низ метавонанд ки вид на жительства гиранд. нафароне ки аз Русия диплом мактаби олиро хатм кардаанд, яъне рӯзона хондаанд, ғоибона шабона не, дар асоси он диплом метавонанд ки вид на жительства гиранд. ё ки нафароне ки мутахассисанд ба монанди табиб, муаллим ва ғайраҳо, мутахассисони зиёде ки дар қонун гуфта шудааст ва онро баъдтар ман дар дигар баромадам нақл мекунам, онҳо низ метавонанд ки вид на жительства гиранд. ва нафароне ки забони русиро хуб медонанд, яъне носител русского языка, дар асоси қонуни федералӣ таҳти рақами 115 моддаи 33 онҳо низ метавонанд ки вид на жительства гиранд. ва зиёд ғайраҳо ҳастанд ки дар қонун ки метавонанд айни ҳол ҳуҷҷатҳои худро ҷамъоварӣ карда барои гирифтани вид на жительства супоранд. дӯстони муҳтарам, аввал вид на жительства ба муҳлати 5 сол буд ва аз 1 ноябри 2019 сол ин бемуҳлат шуд. яъне гирифтани ана ҳамин ҳуҷҷате ки паспорте ки мана кабут аст, ба монанди паспорт аст, ҳаминро агар гиред аз 1 ноябри 2019 мин баъд дигар ин бемуҳлат аст, яъне 5 сол не, бемуҳлат аст ва ҳар як 5 сол аз қайд мегузаред ки мақсад ки шумо зиндагонӣ доред ва кор ва фаъолият доред. ин бемуҳлат аст ва баробари шаҳрвандони Русия метавонед табобати бепул гиред, мактабҳои миёна, олӣ бепул хонед ва ғайраҳо. дӯстони муҳтарам, барои гирифтани вид на жительства чӣ ҳуҷҷатҳо лозим аст? якум, 2 намуд ариза, 2 нусха мешавад ва сурат 3.5 ба 4.5 мешавад ва сертификати донистани забони русӣ. аммо инро бидонед ки сертификати забони русӣ нафароне ки то соли 1991 мактаби миёнаро хатм карданд, онҳо имтиҳони забони русӣ намеспоранд, аз онҳо сертификат талаб карда гирифта намешавад. ва нафароне ки баъди соли 1991 хатм карданд мактаби миёнаро, ҳатман имтиҳони таърихи русия ва забони русӣ меспоранд ва онҳо сертификат бояд дошта бошанд. ғайри ин, сертификати тиббӣ лозим ки бояд ки аз духтурҳои лозима гузашта сертификатро гиранд, яъне аз тубдиспансер, нарколог, кош диспансер, вич спид ва дигару дигар ҳаминҳоро гузашта бояд ки ҳатман сертификат дошта бошанд барои гирифтани вид на жительства. ва боҷи давлатие ки гуфтам ман аз 3500 сар мешавад ва нафарони хоҳишмандон метавонанд ки 5000 то 5000 супоранд. ва ғайри ин, дӯстони муҳтарам, нафароне ки агар мехоҳед ки вид на жительства гиред, дар Русия дар асоси патент ё разрешение на работу, кор ва фаъолият карда истодаед, забони русиро хуб медонед ва шумо масалан баъди то соли 1991 мактаби миёнаро хатм кардаед ва дар асоси қонунҳои Русия дар ҳамин Русия зиндагонӣ доред, кор ва фаъолият доред, шумо низ метавонед ки ҳуҷҷатҳои худро ҷамъоварӣ карда барои гирифтани вид на жительства супоред. дӯстони муҳтарам, дар канали ман Ширин Иброн ва дар YouTube обуна шавед ва мин баъд бо низ дар бораи дигар саволҳое ки дар бораи гирифтани вид на жительства ман баромад мекунам. саломат бошед.